ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 18 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. бовар кунед, агар хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон бо нархҳои гуногун имрӯз ма пешкаш шумо мегардонам. Дӯстон, навор агар маъқултон шава, як донаи лайка мезанед. Дар канали Авто ТВ касоне ки нав омада бошанд, хоҳишмандам подписатсия кунед, фаромӯш накунед. Дӯстон, барои реклама кардан метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. Дӯстон, ман бояд ҳама имрӯз 100 дона комментария бигирам. Бардоро гапи дароз ҳам дар кор нест. Агар илоҷ бошад, якта сердечкаро бикунам, дилак боша ягон намуди смайлик басай. Бардоро хоҳишмандам аз шумо ҳамин кора кунед, агар ман аз шумо розӣ мешавам. гапа зиёд намекунем, марҳамат, мегзарем ба эълони якум. хуб, эълони аввал чӣ аст дӯстон? Эълони якум квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Бародарои азиз, подписчикои муҳтарам, комментария кардем ки аз Хуҷандам ягон хонаи арзонтар, мақсад бо ремонти нави замонавӣ бошад, пешкаш кунед. Марҳамат дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд дар 32 микрорайон айни ҳол қарор дорад. як ҳуҷра 35 метри квадратӣ дар якум ошона аст. Дӯстон, фикр накунед ки подвал аст. хуб, ана бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. Гуфтамонамтон иборат аз як комната дар якум ошона 35 метри квадратӣ бо нархи 285 000 сомонӣ. тамос бе ватсап. дами рақамое ки 920 ҳаст, ватсап надорад. Дӯстон, хуб, занг бизанед ҳамида 31 17 83 рафта аз наздик бибинед. Агар маъқултон шава, хай боз муомила мекунед худтон. инак мегзарем ба эълони дуюм. эълони дуюмон чие? Як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст, дар даромадгоҳи шаҳр, яъне ки дар маркази савдои Ваҳдат, аниқтарш пеши бозордай, чихеле ки худтон дида истодаем. Бардоро иборат аз як ҳуҷра 42 метри квадратӣ дар 16 ошёна аст. айни ҳол ҳамин квартира дар Ваҳдат дар 16 ошёна қарор дорад бо нархи 230 000 сомонӣ. як комнатаага 42 метри квадратӣ дорад. ҳаммом ва ҳоҷатхона, чихеле ки дида истодаен, як ҳаст. Дӯстон, ҳаммом ҳоҷатхона ягай. ана тамос тариқи ватсап, рақамҳои мегафон ва ҳам ватсап ҳам дастияка 907 87 99 99 занг бизанед. доми 19 ошонаага аст. ду лифт дорад, техпаспорт дорад. Дӯстон, дар ошонаи якумш бошад мағоза, кафе, аптека, моека ва ғайраҳо. хулос ҷои хуб бо нархи 230 000 сомонӣ. ба эълони сеюм мегзарем. бардоред ки дар Ваҳдат бошен, агар комменти худтона фаромӯш накунед. боз мегзарем ба квартираи фурӯшӣ ки дар Хуҷанд айни ҳол қарор дорад, дар 12 микрорайонаш. иборат аз як ҳуҷра, яъне ки як комната 35 метри квадратӣ аст. ҳамаги дӯстон дар 4 ошёна аст. як комната дар 4 ошёна. хулас дӯстон, бо нархи 245 000 сомонӣ. нарх хонаҳо, квартираҳо, бардоро имрӯза агар шумо да маъқул бошад, ҳам фикртона дар комментария банависонед ва ҳам дилаки худо бардоро фаромӯш накунед. хоҳиш меҳад. тамос тариқи ватсап, рақамҳои 928 99 90 50 гуфта гузаштам. марҳамат, занг бизанед касоне ки харидори ҳаққӣ ҳастанд. дар назди роҳи калон, аниқтараш ҷойи гиршудаги беҳтарин ҷо аст бо тамоми инфраструктура, наздикай мағоза, мактабҳо. ба чорум эълон мегзарем. дӯстон, боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора. хуб, ремонт аллакай ба худи шумо маълум. иборат аз 2 ҳуҷра дар 3 ошона бо квадрати нағз. ремонташ боша бардоро коробка бе ремонта, яъне бо нархи 265 000 сомонӣ. акаон мешина сари як пиёла чой қаттон суҳбат мекунад. хулас, тамос тариқи ватсап, рақамҳои 988 0304 занг бизанед. касоне ки агар харидор бошен, хоҳишмандам харидор набошен, не зангшон бизанен, не ғамшон метавонед. бардоро ана ҳамин гуна хонаҳо бошад ё ки квартира бошад, аз кадом нуқтае даки ҷой агар набошад, дӯстон, бихоҳем ки савдош кунен, бихоҳем ки зудтар ба фурӯш барорен, бардоро хонаҳои худтона. марҳамат, дар аввал ва ҳам дар охири навор рақамҳои ватсаби худмондагӣ
занг мезанем бардуро Автотв ҳам вақт дар хизмати шумо. ба эълони панҷум мегзарем дӯстон. Квартира фурӯшӣ дар Хуҷанд. Анаяш бошад бардуро дар 33-ум микрорайонаш айни ҳол иборат аз як ҳуҷра дар 4 ошона ҳамагӣ 28 метри квадратӣ. Ремонти хонара бардуро худтон бинен ба ҳоптен. Хулас 28 метри квадратӣ 240,000 сомонӣ нархи ҳамин квартира гуфтасан. Тамос гиред рақамои 927 90 42 27 ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка. Ремонти хуб, наздикии боғи нав, наздикии мактаби рақами 13 ва рақами 10, боз боғчаи кӯдакона бо рақами 24. ана бардуро чиқе ки дидастен ҳамом ҳоҷатхонаш ягай. ҳолати хонара бинен састаянша ба ҳоптен хитон. Як ҳуҷра 28 метри квадратӣ 240,000 дар Хуҷанд 33 микрорайонаш. ба шашум эълон мегзарем дӯстон. боз як ҳавлии фурӯшӣ ки айни ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад, дар кӯчаи Ҷомӣ 2 мегам бардуро иборат аз 3 ҳуҷра 3 комната яъне ки дорои 8 сотиқи замин аст дӯстон. бо нархи 255,000 сомонӣ акамон ҳаттон суҳбат мекунад, боз камтар дига муомила дорад. хуб, боғ ҳаст бардуро, об свет ё мушкил нест. бардуро анаи ангурай чиқе ки дидаистадан хитон дарахтҳои мевадиҳандаам дорад, аз он ҷумла ангур. ҳамомаш боша бардуро дабасай, оби гарм ва хунук аст. боғ дарахтҳои мевадиҳанда беҳад бисёр, чиқе ки дидаистадан фақат харидорои ҷиддӣ дар рақамҳои 988 82 92 92 92 42 бардуро занг бизанед. рафта ёки аз наздик бибинед дар ноҳияи восеъ дар кӯчаи Ҷомӣ 2. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. бовар кунед агар бениҳоят гарм, аз ҳад зиёд гарм. ҳавлии фурӯшӣ дар Бохтар яъне ки дар Қурғонтепа аст. иборат аз 3 ҳуҷра 10 сотиқи замин дорад. 130,000 сомонӣ нархи ҳамин хона ҳавлии фурӯшӣ аст, яъне 130,000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 931 85 58 10 занг бизанед касоне ки харидори ҳақиқӣ ҳастанд. хоҳишмандам харидор набошанд, илтимос яъне ки ғамшон натен. ба ҳаштум эълон мегзарем дӯстон. эълони ҳаштумон чие? боз як тои дигар квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар ноҳияи Сино, дар якум Советский. хулас як ҳуҷра дорад 27 метри квадратӣ. дар дуюм ошона айни ҳол қарор дорад дӯстон, бо нархи 350,000 сомонӣ. бовар кунед агар хидмам айми тақ безор шидам. боло да болои бомият сачки дестан овозашо меса бардуро изди зиёдака бахшиш. хуб, тамос тариқи WhatsApp ҳатман занг бизанед када 988 13 99 04 ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка. ремонтш бигирем бо ремонт, яъне ки таъмир шароитш 100% дар наздикии мактаб, завод ҳатто ҳастай, боғчаи кӯдакона, мактубҳои 80-38 ва литсеи Умари Хаём ҳам ҳастай бардуро дар паҳлӯи хона, яъне ки ҷои хона беҳтарин ҷо аст дӯстон. ба нуҳум эълон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар якум Советский. ана дар якум ошона 30 метри квадратӣ дорад. бибинед дӯстон, 30 метри квадратӣ бо нархи 350,000 сомонӣ. бовар кунед агар имсол бениҳоят нарх навои хонаҳо, квартираҳо боло хестанд, поён нарафтестанд. хуб, тамос бигирен тариқи WhatsApp рақами 918 80 19 13 охираш. ремонти хона бад нестай, ҷози гармдиҳӣ дора, яъне кухни гарнитур. агар харидор боша мега боз муомила мекунем, агар харидор набошен интерес ҳам накунем бардуро ҳамин хонада зангшам назанем. ба даҳум эълон мегзарем дӯстон. эълони даҳумон чие? квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. анаямон боша бардуро дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад, нави поёни нави Корвонда дӯстон. иборат аз 2 ҳуҷра яъне ки 2 комната 42 метри квадратӣ дар 3-ум ошона айни ҳол. хиди ҳамин квартира дӯстон бо нархи 310,000 сомонӣ. дар 3-ум ошона 2 ҳуҷра
42 метри квадратӣ бо нархи 310,000 сомонӣ. Агар харидор бошад, марҳамат, рақамҳои акар мондагиам тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 788 070739 бо мегумтон 788 070739 занг бизанед касоне ки харидор бошед. ҳамон ҳоҷатхонааш бардоро як ай гуфтамонтон аз аввал. ҳамон ҳоҷатхона як аст. дӯстон, ба анҷоми барнома расидем. хоҳишмандам лайкҳои худтона бизанед, дар канал обуна шавед касоне ки обуна шудагӣ нестанд. барои реклама кардан ҳатман дар WhatsApp мо метавонед ки муроҷиат кунед. рақамҳои мо мондагӣ автотв ҳамвақт дар хизмати шумо. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед. яъне навори маро тамошо карден. ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда худоан ёр мададгортон бошад. барои найхи тақ-тақ бардор изри зиёда ка кор рафтесай ман карда намешавад.